мағози хоб будам ай хом хестам сторси дигари гапҳои Синора мемонам. ма яда кори шахсӣ доштем руша лахча мекуна хона ремондора хона сафед кеста фундамент рехтеста исуса ҳамин рӯзои наздик тӯй дора охи чӣ зурд меяд Сино дурӯғ мегӯй алейкум бародаро сару формаи аҳамиядан темуи сара умуман аҳамиядан тенай сабабе ки якде кору бору шахсӣ дорам инстаграмда кам кору фаъолият кардем сторис дигаре ачи дига мегум обязательно гӯш кунед. Сино сари 10 дона тухма яшниса ки бадянони ҷӯша ана баъд саска ам багӣ омаданда як дарс колаи дига багӣ сари ба хонара биё ки рӯз тӯи тамайгум инҷа баҷам Синоҷон сторис 18 дорум 10 дона тухми опаз саска дарс колаи анони ҷӯш фаҳмиди мара роҳиам кунӣ мешава баҷам ки рӯз тӯи тамайгум инҷа. Ассалому алейкум. Ма як тамурроҷият дорам. Ам якай волида последни вақто бисёр сторис кардеста ки Сино туи тамайгуми хелики ами по факту бигирем ами туи Сино беғайри мавати ягон каса дига интерес нест. Хай ами шиносода чи ами Синора ғаматиёз ма қатиу кен чидаги мақсад на ки хели Сино туиш бист дау сторис числай туя гуфтане будам ки вай сторис мурдай бахшиш зиёд туи Сино биста туро бар дигаре додам ту ки ҷони ман будӣ видеоро бегаста чанд партон 5 ё 6 6 соат 6 видеои нав ялова кирои кунӣ бародаро имрӯз як видеои нав мепартом бо имрӯз сиёмка кардам бо монтаж мекунам бо як видеои гарени баъд уша баъд бо 3-4 рӯз пас уми ту мала читари ин видео бе дилнозаи видеои дигаи дилноза қатияи роиш накр хатиш мебина ашам демоз ягон чи мехара мехне беҷогарди накр гум мешава тра након фаҳмиди бара дамка мошина завадид ки ами мо пеш гулак будем баъд моро даъватнома медоданд ки бира хонаи фалонира хабар ки мебурдем даъватномаро медодем баъд сумон медоданд ин ҳамҷа Сино даъватномаи тӯш амада додагияй ҳозир ман меёрам метунтон мақсад вақти додум шумо ба ман ягон чи бояд гред кунед акай ғолӣ видео кай меброя шав монтаж мекунем ака шав монтаж кунем агари бега видео гива мепартоем пагани рӯзга видеои нав мешава неки дав видео ку ҳама тра шу мебина бобарои чӣ ту даврои дуюм зани бо ма дуюм зан зани ганда бо зани ганда зани абла юсуф тез бира монтаж ки 27 туи Сино мерем барои таклифнома рамад наврӯз ягон умни слава бугӯ чишмо табу пуш чӣ хеле чишмо табу пушачак миён монкандаям чишм чӣ бигем охӣ ҳечи нагӯ чишмома бо пуш хтада вех гардански да баргалкаски чашмо табу пуш хта дадури мараза нигишко баъзе блогера тамин ҳечи наби баъзе блогеро бакиш камерата чишмо табу пуш безор айҷонмон ки дафшемҷа من چیکار کردم تو من تیم‌های به زیب داری نسبت من چی بازی کردم Her şey bitermiş zamanla içinde kalmasın söyle bilelim bana
ҷура ту беҳтарин инсонӣ, ту сум дорӣ, ту бизнесҳои хита дорӣ, суми ту ҳадди канор надора. Ахай мембири қашабати дивижени кнемохӣ, мо ҳам хестем лои таметемохӣ ай. 100% қарздора омад. Ки ничиса, сусусума. Да гулаки телефон надоштем? Не ки медонистем ҷуромон дар гиҷоай. хона сухта ози ҳам телефон дора, ҳам ноутбук намеёвӣ. Гиҷода ино маълум. На белом покрывале января